ҳунарпешаи амрикоӣ Уилл Смит дар маъракаи супоридани ҷоизаи Оскар ҳаҷвнигор ва барандаи барнома Крис Рок-ро як шаппоти обдор зад. Тамоми бинандагон ва иштирокчиёни барнома дар шок буданд. Биёед якҷоя тамошо мекунем ва аз чӣ сабаб сар задани муноқишаро дида мебароем ва инчунин якчанд фразаи англиси меомӯзем. Let's go. ба ҳамагон маълум аст ки ҳамсари Уилл Смит Ҷада Пинкет тӯли чанд сол мешавад ки аз бемории алопеция ки дар он мӯи сари инсон мерезад азият мекашад. Дар манбаъ қайд шудааст ки Крис Рок барандаи барномаи ҷоизасупорӣ ва инчунин ҳаҷвнигори машҳур ҳамсари Уилл Смит Ҷада Пинкетро барои мӯи сар надоштанаш масхара мекунад ва ба қаҳрамони филми Солдат Ҷейн монанд мекунад. ин суханони Крис Рок ба Уилл хуш намеоянд ва Уилл ба саҳна баромада Крисро як шапалоқ мезанад. Крис Рок ҳамчун як ҳаҷвнигори машҳур ҳолати нухушро рӯйпӯш карда мегӯяд. Уилл Смит just smacked the shit out of me. яъне Уилл Смит худи ҳозир аҳмақиро аз ман зада баровард. Вале ҳанӯзам Уилл ором нашуда мегӯяд. Keep my wife's name out your fucking mouth. яъне номи ҳамсари маро аз даҳони ифлосат дур кун. Баъдан ҳатто ба ин суханҳоям нигоҳ накарда Крис ҳолати муноқишаиро зери идораи худ мегирад ва мегӯяд. That was a greatest night in the history of television. Okay. That was the greatest night in the history of television. яъне ин яке аз шабҳои бузургтарин дар таърихи телевизион буд. Кори шапалоқ то ба маҳкама намеравад, чунки Крис аз Уилл ягон шикояте намекунад. ва якчанд рӯз пас Уилл Смит дар саҳифаи инстаграми худаш аз бинандагон ва иштирокчиёни барнома инчунин аз Крис Рок бахшиш мепурсад. дӯстони гиромӣ, барои хуб аз худ кардани забони англисӣ танҳо аз рӯи китобҳо машқ кардану грамматика омӯхтан кам аст. шумо бояд аз чунин ахбори ҷаҳонӣ барои худ ягон чизи фоидаовар гиред. боқи бурдборӣ. Bye bye.